салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. Дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай ва заҳмат набошад намора поделитсия мекардем, хеле миннатдори сахт мешудем. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар экран мешавад, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. Фақат бо маълумоти пурра илтимос рӯй кунед дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 102 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% кардагӣ дар дастон метиҳанд ва хона ремонти беҳтарин дорад. ин суратҳо каме кӯҳна мебошанд, ремонти замонавӣ карда дар дастон метиҳанд, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар Нефтиянка, роҳи қишлоқ. аз роҳи калон то хонара 1.5 километр дур мебошад. 6 сотиқ замин, дудархона бо калидор, баня, газхона, ошхона ва хонаи временка дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона алишам мешавад бо квартира дар шаҳри Душанбе. харидор аниқ бошад, рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. соҳиби хона Апай Тахмина ном дорад. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 3 сотиқ замин, 3 дархона, алоҳида кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад ва боз 3 дархона дигар бо кухни, ҳаммом дар дохили хона. бетонаш баланд рехтагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад. хона дар қарибии автосентр ва бозори Корвон мебошад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидор аниқ бошад, рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Қулобод. 8 сотиқ замин, 3 дархона, ошхона, баня, ҳоҷатхона, хонаи временка дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. гирди ҳавлинаш маҳкам мебошад. об, свет, ҳуҷҷат дорад. дар наздикии хона мактаб, беморхона, ремонти хона нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашонро дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамашон имо, ватсап доранд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо ва шумо бошад. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. ба дастгирии некатон хеле миннатдори сахт ҳастем. паноҳтон ба худо, худо нигаҳбонтон бошад.